ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хушомадед ба канали Madina TG. ба канали мо обуна шавед то аз дигар видеоҳои мо бохабар бошед. дар пайи тирпаронии ахир дар марзи Қирғизистон-Тоҷикистон як марзбони тоҷик захмӣ шудааст. манбаи Спутник Тоҷикистон хабар додааст ки дар пайи тирпаронии ахир дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон як сарбози қушунҳои марзбонии Тоҷикистон Шуҳрат Қурбонов захмӣ шудааст. дар ҳоли ҳозир марзбони тоҷик дар шуъбаи осебшиносӣ травматология дар бемористони марказии шаҳри Исфара бистарӣ аст. марзбон аз пояш захм бардоштааст. дар ҳоли ҳозир мақомот муайян мекунанд ки марзбон бо тири кадом силоҳ захмӣ шудааст, гуфт манба. табибони бемористони марказии шаҳри Исфара вазъи саломатии марзбони захмишударо мӯътадил арзёбӣ мекунанд. сокинони минтақаи Чоркӯ хабар доданд ки айни ҳол вазъ дар марз ором аст ва мақомоти ҳарду кишвар ҳодисаи рухдодаро таҳқиқ доранд. дар ҳамин ҳол манба дар бораи захмӣ шудани марзбони қирғиз иттилоъ надодааст. ёдрас мешавем ки субҳи рӯзи 24 июл дар марзи миёни ҷамоати Чоркӯ ва ноҳияи Ботканди Қирғизистон тирпаронӣ рух дод.